салом алейкум бародари азиз. Аксияи идона гуфта давом тие чанга занг зад то ида монда будем акция ки сета чиз любой телефона харидорӣ карди сета чиза падарка медодем бародаро бисёр хоҳиш кардам бисёри оли мисол ойлик нагирифтан дига мисол чизо ана то охири апреля акция давом додем бародари азиз успед кине харидорӣ кине ина марҳамат и ҳамаш ба хотири шумо ба хотири ид омади ид бародаро ина марҳамат кине омада гире любой телефона харидорӣ карда омада магазин мисол 5000 да омаде телефон харидорӣ карда 5990 рублда сета чиз падарка гирифте 5990 рублда 64 гигабайта телефон гирифте мисол ана сета чиз падарка сета чиза чӣ дохил меша ё мақсад качествои хубшан бародари азиз шахсое ки намедонанд мисол ана ҳар хел гапҳои мисол чӣ гап мезананд хуб нест чизеро ки надонӣ гап назанӣ хубе бародари азиз ба ҳамин хотир ана ҳамин чизе ки надонӣ гап назан бародар ана сета чиза чӣ дохил меша якта мошинкаи тример и барои ришгирӣ хубе бародаро гарантияш хати ришта нормальняй ана и наушники ки зарядаш 5-6 соат спокойно мебарнамҷа навистаги даш да коробкаш ки 5-6 соат да як зарядка мақсад на ай чизиш мегири як қитиш да гӯшт мемонӣ 5-6 соат гӯш мекунӣ бо як 10 бор дига як қитиш заряд мегира ана ин насадкаи мошинкаи барои гӯшубинӣ дита насадкаи дига дора мошинкаи хубай бародаро чизои мақсад сифаташ хуб чизое ки сифаташ хубай ҳамин сета чиз любой телефони харид кардагитонда то охири апрели соли 2024 ай телефон харидорӣ карде сета чиза яктане сета чиза падарка метем бародари се дона чиза ана барои шумо туҳфа кардем ки чӣ саволе дошта боша метонен номеро ози нишон метем ҳамин номеро да занг зане авиакасса ҳам дорем билетҳо бо нархҳои дастрасай бародари азиз тоҷикистон ай москва тоҷикистон москва узбекистон қирғизистон қазоқистон куҷои дар кора бародари азиз вариантҳои пересечения дар кора дига чӣ саволе дошта боша метавонед се номер да занг занем иншоаллоҳ ки бо ҳадди имкон туғрӣ карда оформи карда метем бародари азиз саломат боше худо нигаҳбон барори кор.